من یخشیبایف الهام رئیس محله کمونیست بevosita ҳамон ҷое ки зодгоҳе ки ту Парвиз Раимзода таваллуд шудӣ ман ҳамунҷа раиси муҳалла бештар аз қариб 1 сол мешавад ки ман ҳамунҷа раиси муҳалла ман туро аз маълумотҳое ки медонам ту бештар бачаи хуб будӣ нағз мехондӣ омӯзишгоҳи касбия тамом кардӣ баъди вай хизмати ҳарбӣ рафтӣ мурғоб банда хизмат кардӣ то ҳатто орденам гирифтӣ ту ман медонам ки шабакаҳои интернетида ту баромад мекунӣ баромадҳои ту хуб медонам чӣ мегӯӣ ман ҷавобҳошам медонам ман то ҳатто туа гуфтам ки солҳои 92 вақте ки ту таваллуд шуда будӣ оли моҳи апрел буд чихел шароит дар Тоҷикистон хеле вазбин буд ту ина надидӣ гуфтам надидӣ ҳам бисёр гапҳои вай мезанӣ агар бини буд мумкин ҳозир ин хел гапҳое намезидӣ ки апрели соли 92 таваллуд шудӣ чихел вазбин буд 5 майи соли 92 ҷанг саршавии ҷанг дар Тоҷикистон сар шуд ту ина тамоман намедонӣ ту кӯдак оли чанд рӯза будӣ фаҳмидӣ ҳеҷ кас боварӣ намекунад ки мо ҳамин рӯзи хушбахтӣ ҳамин хел рӯзои нақстар мебин чӣ қадар Тоҷикистон пеш рафт ту намедонӣ ман шаҳри худамо бевосита ҳамин кӯчае ки мо ҳаст 1 сол чӣ қадар пешравӣ ҳаст кӯчаҳо мунфар шудагӣ чароғон шудагӣ ҳама ҷо дарахтшинодагӣ об ҳаст боз чӣ дар кор ман ту ҳатто дар шабакаҳои интернетӣ пешниҳод кардам ки Тоҷикистон биё муҳалла ва ободониш ёрдам расон ин гапҳои беҳуда туро ман рӯи рост ба ту худат гуфтам ки туро баъзе касҳо аз хориҷа истифода мебаранд медонӣ как камикадзе истифода мебаранд то ҳатто ман ту гуфтам ин корот хато лекин ҳозир корот ҳаст ку муҳаллаи мо шаҳри моро шарманда кардӣ ватана Тоҷикистонро шарманда кардӣ ман бевосита ту гуфта будам ки аз ту падарат норозӣ бачаҳои муҳалла тайёранд ки биёд мояд аз нав тарбия мекунанд ту тарбия кардан тайёр ин корот хато ҳамаш фаҳмидӣ ояндаш нест ин медонӣ дар вақти ҷанги бузурги ватанӣ чандта одаме ки ватанфурӯш буданд то ҳозирам ҳамчун предател туям ҳам предател мешӣ фаҳмидӣ ин чи дар кор не барои ватан беҳтараш хизмат кун ягонча обод кунӣ ин беҳтарин чиз мешуд фаҳмидӣ барои гапҳои кадом давлатҳои бегона ва гапашро гӯш накун ояндаи Тоҷикистон овӣ кун барои ватанат хизмат кун ҳамин гуфтаи ман ҳамин